ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Имрӯз субҳи барвақт омадем ки ҷои апаи обидара шумода хушрӯ ба навор бигирем. Ассалом. Ина духтаро ҷои апаи обида духтарако 13-ам дарвозаи Корвонай, тарафи Тилобозор, 8-ум қатор. анами 12-ам дарвозаро мебинен духтаро, гардиш мешава, баъди 12-ам 13-ам сар мешава. дароен духтаро, мана нигоҳ кунен, анамун 13-ам дарвоза мешава, мебиен рост 8-ум қатор. мана 8-ум қатор ҷои апаи обидаяй. дидем, боварӣ дорам ҳамаи шумо меёбем, барои беҳад осона ёфтаншон. мана кардигано аз ин тараф истодагиай. мана хулас духтаро, имрӯз чӣ менишон ме духтарако, агар кинои корейскиро тамошо кардагӣ бошед, аҳамиятен чихе ҳамин актёр актрисаҳошон таҳти рӯшон тозае, на доғи рӯ доранд, на приш доранд, на ожанг доранд ва муҳим он ки рӯҳошон саб сафедай пластмассӣ баринай ва ё махсус кремо истифода мебаранд, корейски кремо. ва анами кремо дар компанияи Атоми ҳастай, дар ширкати Атоми. касое ки харидорӣ кардан мехоҳа, марҳамат анами хоҳараки ма кор мекуна дар ҳамин компания, доставка Тоҷикистон ҳастай, Россия ҳастай, метавонед дархост кунен, шумода миёран метиҳан, саб сафед мекуна рӯра, баъзан кремош ҳастай, мисол доғҳои тамоми рӯра нест мекуна, пайдоиши ҳар намуд, мисол захму ҳам хеле чизора нест мекуна. хулас хитон як маротиба гирен аи компания борошона, баъд мефаҳмем ки чӣ гуна сифат дора. як чи дигар, ин хоҳари ма дар ҳамин компания кор мекуна. духтаракое ки кор кардан мехоҳен, дар ин ҷа ҳар моҳ шумо харид намекунен, балотон намесӯза. дар 6 моҳ як маротиба харид мекунӣ, ба фикрам ҳамин 220 сомонда дар 6 моҳ як маротиба, лекин соҳиби маоши хуб мегардӣ. шахсан ҳамин хоҳарака ози ма мепартом, бинанда чанд сум мегира маош. хулас беҳтарин компания будай барои кора сар кардан. инчунин барои хитон косметика гирифтанӣ бошед, пушаймон намешавен. ина бинед, ҳамин хоҳари мо дар 2 ҳафта маошаш 27,000 рублай, дар 2 ҳафта. дар як моҳ 2 маротиба ино маош мегиранд. марҳамат нависем шумода. раст продажои беҳад хушрӯ доранд. киртаҳо ҳамаш 100 сомон, халат кардиган 150 сомон. мана ино 150 сомонӣ. оз дар рафти навор нишон метиҳем. аввал новинкаҳото нанишон тем апаи обида. королевский велюр омадай. марҳамат духтароиро бинен, чихе хушрӯай остинакошонам. аҷоибот ба пешакоша бинен. мана аҷоибот, ҳамаи рангҳои фасон дар ҷои апаи обида. нархшон 330-300 сомонда метиҳанд. ду намуд фасона иҷада диден. мана аҷоибот хушрӯ 300 сомонда метиҳанд. материалаш королевский велюрай. медонем ки королевский велюр беяд сифати нағзай. ана баъд духтаро аз ин бамбук омадагия. марҳамат, ин королевский велюрай. ина иям королевский велюр. а бамбукош хелея? ина намудаш бамбук. нархи бамбук чанда? ина духтаро, кадомиш материалаш бамбукай, ҳаминора 250 сомонай бо арзон меша. ана королевский велюрш боша 300 ҷои шидаш. ана беҳад рангҳои фасон нигоҳ кунен. аҷоибот, ин рангҳоро бинен. размерош ҳамаш ҳаст духтаро, ба ҳазур омадай. пештар мушо кунен. апаи обида обтовиам дора. духтаракое ки барои савдо мегирен ё ки барои хитон бисёр мегирен, нархи обтови бо дигартарай, бо арзонтарай. марҳамат, хоҳен ай пеш биёен бо бинен. абаяву киртое ки тамом шуда буд бо омад 300 сомонӣ метиҳанд духтаро.
ира ҷудогона абаяшам пӯшида мешава курташам мана беҳад рангошон бисёрай бо шумо нависена паёбидада кадом ранг дар кора гап мезанатуна анаи фасон хушрӯ дар ҳақиқат ҳамаи фасони хушрӯвае пеш мана 200 сомонда метиям духтаро чанд та ранги хушрӯ дорам пудрувишанишон чен бинен медонам ки бисёр духтаракҳои рангоро нааз мебинанд мана аҷоибот фасонакай духтаро марҳамат диден бо чӣ ранг дора сиё дорад ина сиёшам астайн размероша як маротиба дига такрор кунем 48 то 60 размер аста ина сиёҳуш аҷоиботай духтаро и фасонош амиам хушрӯвай духтаро фасонош 180 бо арзон мешава рангош бисёрая 6 то 58 омадагиай духтаро марҳамат ина рангоша бинен мана абад ранг дигаам дора нишон метиҳанд сафедша мана талхабар касе мехоҳа марҳамат сабзи талхабаргам и фасон ҳаст мана сиёҳ ҳаст аҷоибода сиёшам хушрӯ духтаро ҳам нархи дона ҳам нархи оптум дора паёбида барои ҳавай биёянай пеш бинен инчунин анаи киртора хушрӯ харидестиян марҳамат размерош омадай 44 то 58 размер омадаги ай бинен рангоша ина рангакои фасон хоҳишмандо рангошон бисёрай мана аҷоибот ҳамаи рангош ҳастай аҷоиб хушрӯ мана ами бамбукош дина буд тамом шид ана духтаро бамбукошам омадагиай хушрӯай анами рангам бештар мехарам ина духтаро омадай баъд аз ами фасон духтарако бамбукуш омадай бамбукушам қамада махкум шид хушрӯай духтаро рангоша бинен мана материалша аз наздик нишонтим и ҳеч намеша шута мепӯшен духтарако 220 сомонай 200 сомонда метиҳанд размерош чандай 44 то 56 размер ҳастай мана инаи 4 рангша диден духтаро анами рангояй мана беҳтарин ранго марҳамат лапшои бекапшон омад касе ки бекапшон гуфта буд ино нархош чандай и лапшо духтаро 280 метиҳанд 44 то 58 размерои калони хушрӯ будай мана аҷоиб рангакои хушрӯ духтаро бинед ҳамаи ранго ҳаст капшондорошам доранд касе капшондор мехоҳа биёен аз наздик бобинен дидед ранга мана рангои хушрӯ материалаш аҷоиботай духтаро мана аҷоиб фасон хулас кадом ранге ки дар кортон мешава ҷоя паёбида биёен духтарако спорт стил омадагиай анаи фасоно нигоҳ кунен сета рангай мана размерошон чӣ хелая паёбида 44 то 58 астаи набинен спорт стил киртаҳои дарози хушрӯ мана қадишкати бинен уна рангошон диден рангои фасон як бор дига нархиш 220 сомонда метиҳанд тамошобино ина бекапшоношам ҳаст мана чанд та рангои фасонак доранд и чанд сумай 230 сомон адидас омадай духтаро халатои адидас
материалошон бамбукай манамхе то 60 размер омадагиай ба ҳазур метавонен духтарако биёен бо айпеш пӯшида бинен мана материалшта гап нест материали фасон ана о капшондоро чи ана куртои спортивни духтаро 200 сомонӣ метиҳанд 220 метиҳанд биден капшондори мехдор ям спорт стилай бамбуки ин намуда нишон додем баъд инчунин двойкоҳо ҳастай мана двойкои ҳам қахшру доранд бамбукан материалошон 220 сомон да метиҳанд тамошобино марҳамат ана иҷада двойка бо дигар хелошам омадая ино чанди будиям ина духтаро 220 сомон да метиҳанд мана дарозан аз зону камакак поён меистанд бо рукошон сиёҳай туникоошон бошанд амхе гулдораки хушрӯ рисунка дора гарниқтариш ина моделора дидед ҳамашон бамбукай духтаро мана каседа дар корай ай пеш омада бинен инош даростар омадян духтаро навай модел калтатаракай айнаи моделло аллакай аз зону поён омадагиян беҳтарин ино чандам аз 44 то 54 размер омада ина диден не хисто буркокати нархи чанда 200 сомона 180 метиҳанд ина мудора диден фасонак касаки дароз пурсидагӣ буд биёен ҷоя паёбидада намхе навинкоҳо омадагиай ана баъд ана ино хушрӯа двойка и ҳам қарангои фасон дорад духтаро бай пеш бинен материалшам аҷоибот материалай шушта мепӯшен хеле оверсайз меиста вақте мепӯшен стилиш хушрӯ меиста ина брукуш ана вайш курташ мана расветкоша бинен чӣ хел рангакои хушрӯ дора бо рӯзҳои наздик дигар рангошам мебиёя дар ҳақиқат ҳам рангош хушрӯай духтаро омада бо аз наздик бинен 100 чандаи 180 сомонай тамошобино оптови бо арзон мешавад хорошо ана курто духтаро ҳамаи рангош омадай мана хоҳишмандо касе ки аз ин курто пурсида буд марҳамат двойка нархшон 300 сомон барои шумо мана диден чӣ хел рангои хушрӯ дора сери электро фиолетовича сабзча хулас ҳамаи ранго ҳаста оптови бо арзон мешавад кардиганом қа бисёр омадагиянд духтаро чандан инами қисма бинен духтаро ҳамашон 180 сомонӣ курто то намҷара 44 чанд ай 44 то 56 размер ҳаст духтаро 180 сомонӣ ина бинен чӣ хелиян пасонан ай пеш бинен бо махлутон мешавад таракое ки кардиган пурсидагӣ буден марҳамат кардиганои новинка овардагиай апаёбида бинен чӣ хел хушрӯанд нахчон пӯшидагия нархҳо ино чандаа бархидни вилвер духтаро мана то 60 размер дора ба ҳазур биёен мана духтаро 300 сомона бо ай пеш биён арзон мекунам мана духтаро 280 сомона вайш якумгиш 300 280 ана ино 400 анд духтаро мехошон ҳами қахшрӯвай ранги натуралниай мана ина аҷоибот мехош фасон
хоҳишмандо бо омада ай пешхитон бинед 400 сомон ай бо арзон мешавад. мана кардиганои ангорка духтароко интизор будан 330 сомон бо арзон мешавад. бинед чанда гул дора. ай 46 то чанда? ай 46 то 60 размер ҳастай. ба ҳазур омада бинен хитон бо ина духтаро. ино ҳеҷ намешаванд ангоркаи хушрӯ. иноям ангоркая на иш бо новинка балшмерка. мана нархи ино 330 сомон. диден чихе ангоркаи хушрӯ омадай. духтаро ино бо арзон мешаванд. касоне ки барои оптум барои савдо мегиранд бо арзон мешавад. аҷоибот фасон хушрӯ чанд та ранг омадай ангорка. ина ҷоя паёбида биёем. 13 дарвоза 8 қатор. ина бинем интихоби ангоркошон дар ҳақиқат ҳам хеле зиёдай. ҳар намуд доранд. диден чанд намуд ҳастай аз ин кардигано. мана ино чанд сум будай? 280 бо арзон меша. анам хали гулдор 250 сумаш ҳастай. вай материалш дигаяй ваям нишон метем. 280 сума ҳа? мана духтаро инаш 280 сумаян. диден материалшон королевский вилвет ай балхитни вилвет. хулас мана материалшон ҳеҷ намешава. мулоими хушрӯвай шушта мепӯшоем. ана ин намудаш боша вилвети холия 250 сомон. дидед бархитни вилвет несту вилвети холия 250 сомон. бой пеш бинен духтаро нақстар мешава. мепӯшен мебинен бовари дору мақултон мешава. ана баъд аз ин мараз продажора бо нишон метим дар давоми навору тамошо кунем. ин намудаш 250 ҳай. ана ин фасонаш боша 250 сомон. инами кардигано чанд фасон ай дариҷа духтаро. мана беҳад фасонакои хушрӯ. марҳамат. бо агар вақт дошта бошен чӣ хеле гуфтум омада аз наздик бинед. борои апаёбида бисёри бадай. мисол дар навор ҳар як таира видео карданда наметавонед. инош чандан? 230 сомон бо арзон мешавад. дидем мана ишам ама хела хушрӯа 230 сомон бо арзон меша. инош бемех духтаро кардиганои сабукак хоҳен агар ина ҳастай. баданаи тигр беҳтарин 300 аметян. ин материалш аҷоиб хушрӯай духтаро. бо ай пеш хитон дар ҳақиқат ҳам биёем бо дигар мешавада. барои интихобшон абинен чихе бисёрай. ишаиш да хушрӯай ишаи дигараш да хушрӯай. ҳамаш борошон фасонай. ана ин намуд кардигано боша новинкаяй тамошобино. аз ин навор надоштем. диден чихе хушрӯан. нархошон 400 сомонай бо арзон мешава. озима қисми дурунша нишон метим биненда чихе начоси хушрӯ дора. ғавсай мана материалошонам королевский вилюрана. бархитни вилюр болош қисми болош. мана бинен чихе дарози хушрӯвай 5 та ранги хушрӯ дора. ин 400 сомон бо арзон мешава. мана брошкиш ҷудо мешава духтаро. агар брошкиш маъқул набоша ҷудо карда метавонанд. мана ин қисма нишон метем духтарако. инамиам нуқтаи савдои апаёбидай бинен. ина 280 сомонҳошон. ина киртои ваёе ки баъзавие ки нишон додум то на 180 суми ҳаваё иҷада спорт стило ҳа. ина спорт стил иҷа бисёр зада. инами двойко 180 сомони диден духтаро. двойко 180 ина ин спорт стило 220 на пачко. ина 200 сомони диден. капшон дорастай бе капшон астай иҷа спорт стил киртои дароз. инамино ҳамаш бори навай. ина ангорко пачкош духтаро ай ҳамаш оптум вилвето оптум ҳаст. чизе ки мехоҳен ҳастай ҳам дона ҳам оптум.
خشرو запас кардем. هم دونه دارن هم оптом یادآور میشم. شما پاو کدومی ده مقبوله مرحمت کدومی ده مقبول نیست تماشا کنید. انا اینا چندی شد اپا؟ بعد یورا بینن دخترو 220 200 сомон да мечанд дида чанд ранг доран. اینا 300. اینا دخترو куртошон беҳад бисёра ина мино ҳамаш 100 сомонӣ. Mana binin chiqa kurtoy xushru hammash o'zi 100 somon shidagay vaqtki kama insondan bisyoray yakta ba yakta imkoniyati nishon dodan nestay tamoshabino behtar mishava ki xiton biyoyen binin 100 somon amin az aminja chize megren 100 somon az kurtoho a kardigan و خلاطو باشد 150 سومون از وایوشم نشونتون میتیم. من ببینین یک کرتو 180 بود حاضر 100 سومون دست продажа да. ای خلاطو را نشونتین ایرا ببینین چه خوشرو همه همینو حاضر راست продажа شدگی 150 سومونی دخترکو مرحمت انتخابش بسیار ای خلاطو را منه بیاین که تمام نشوه اینو دستافکا ندارن راست продажа ها منه رقمای تلفنی اپای بوده در روی اکران هست. کسی در دستافکا امسال دیگه لباسایی که نشون دادیم از امنو در کار باشد نویسنشونه دستافکایی هم دارن. منه نمی خلاطو بهترین کاردیگان و خلاطو ایجاده. این ایوشا بینین با آستینکاشون کارجنی بود که دخترو 250 بود ویدیو کده بودیم حاضر از продажа شدگه 150 سومون ایجاده بسیار ای خیلی کاردیگان از продажа. منه خلاص دیر نکنین. тамошобино одам беҳад бисёр шид барои ҳавай намиқадар тавонистем навор карда марҳамат метавонен биёен навинкошон бисёри бад омадагиай аз продажаошонам хушрувай ҷои апай обида 13 дарвоза 8 қатор тарафи тило бозор даяй омада бо аз наздик бинед нақстар мешавад. тамошобино ина бинед чихе навинкора гирифтестен чихе навинкори хушру кардиганошонам беҳад кардиганои фасон. خلاص با همین نوار امروزه را جمع بست میکنیم. سلامت باشید. خیر تا نوارهای آینده.